Ассалому алайкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Knockout TV қарор дорем ва мо дар бораи Сарварҷон Ҳамидов видеоролик омода кардем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шта лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Дирӯз ҷанговари тоҷик бо ташкилоти арабии UAE Warriors шартнома ба имзо расонид ва рӯзи 29 октябр ҷанги дебютии хича бар зидди чемпиони пешинаи ҳамин ташкилот Ксавии Алавии баргузор мекунад. Рекорди касбии Сарварҷон Ҳамидов 11-0 ва ӯ аз клуби Тим Стрела баромад мекунад. Сарвар Ҳамидов охирон ҷанги хича дар турнири AMC Winter Cup бар зидди Аслан Толсултанов баргузор кардагиай ва бо қарори 11 доварон ғалабара ба даст овардагиай. хабари шартнома бастан аз Сарварҷон дар саҳифаи расмии инстаграми худаш чунин нависонда хабар дод: ба ҳама ассалому алайкум дӯстон. Оҳиста ҳама маро фаромӯш кардистанд, аммо ман ба шумо хабари хушам мерасонам. 29 октябр иншааллоҳ ман дар ташкилоти UAE Warriors бо чемпиони пешинаи ҳамин ташкилот ҷанг мекунам. Миннатдории хидмат мехоҳам ба дастаи Taj MMF Ҷураев Даврон, Дилшод Ҷураев ва Шараф Давлатмуродов расонам барои имконияти хуб додан. Иншааллоҳ Иморатҳои Араба забт мекунем. рақиби ӯ Ксавии Алавии канадагӣ чемпиони пешинаи UAE Warriors мебошад. Рекорди касбии ӯ 12-4 ва охирон ҷанги хича 20 марти соли ҷорӣ бар зидди Винишиус де Матос баргузор кардагиай ва бо усули нокаути техникӣ дар раунди дуюм шикаст хӯрдагиай. акнун мо шуморо санаи 3 октябр ҷанги хуби интизорай. ва дӯстон хотиррасон мекунам ки қариб дар ҳама турнирҳои UAE Warriors президенти UFC Дана Вайт иштирок мекунад ва ҷанговаре ки ҷанги хуб нишон тия ва олӣ баромад кунад, дарҳол дар ташкилоти худаш яъне UFC қабул мекунад ва бо ҷанговар шартнома мебандад. барои ҳамун як имконияти хубе барои Сарвар. ба ҷанговари тоҷик Сарвар Ҳамидов ба ҷанги дебютӣ ғалабаи дурахшона орзумандам. асос бе ҷароҳат ғалабара ба даст оварданай. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳо аз ҷаҳони MMA. ба шабакаи мо обуна шавед, лайку зангулачаро шатақати занед, то ки аз видеоролики оянда бехабар намонед. то видеоролики навбатӣ, хайр.